салом бинандагони азиз, сархати хабарҳост дар радиои озодӣ. имрӯз сешанбе 11 октябр аст ва дар ин нашри барнома аз он хоҳем гуфт ки амрико баъд аз зарбаҳои ахири русия тасмим гирифт кӯмакро ба Украина бештар кунад. аз баҳси қарзи ташвишовари Тоҷикистон дар нишасти Женева, наомадани нирӯҳои Қирғизистон ба тамрини ҳарбӣ дар Тоҷикистон ҳам суҳбат мекунем ва дар ин бора ҳам хоҳем гуфт ки Александр Лукашенко ба Тоҷикистон бо худ чӣ овард. хабарҳои дигар ҳам дорем. дар пайи ҳамлаҳои ҳавоии маргбори Русия, президенти Амрико Ҷо Байден гуфт кишвараш пуштибонӣ аз Украинаро бештар мекунад. дар суҳбати телефонӣ бо раҳбари Украина Владимир Зеленский, Байден ҳамлаҳои ҳавоӣ ба шаҳрҳои Украинаро маҳкум намуда, иброз дошт ки Русияро бояд барои ба қавли ӯ ҷинояти ҳарбӣ ба ҷавобгарӣ кашанд. дар изҳороти Қасри Сафед ки 10 октябр нашр шуд, гуфта мешавад ки дар ҳамлаҳои Русия афроди мулкӣ ба ҳалокат расида, ҳадафҳои ғайринизомӣ мавриди оташ қарор гирифтаанд. тибқи иттилои вазорати ҳолатҳои изтирории Украина, бар асари ҳамлаҳои ҳавоии Русия 10 октябр камаш 19 нафар кушта ва 105 каси дигар захм бардоштааст. мақомоти Тоҷикистон аз шаҳрвандони кишвар хостанд ки дар ҳоли ҳозир аз рафтан ба Украина худдорӣ кунанд. сафорати Тоҷикистон дар Киев тасмимро ба шиддат гирифтани ҳамлаҳо дар Украина ва таҳдид ба амнияти шахсӣ номидааст. то мӯътадил шудани вазъият аз сафар ба Украина худдорӣ кунед, гуфта шудааст дар изҳороти сафорат ки 11 октябр нашр шуд. ба шаҳрвандони Тоҷикистон ки айни ҳол дар қаламрави Украина ҳастанд, тавсия доданд ки талаботи ҳолати ҳарбиро риоя кунанд ва дар сурати пеш омадани имконият қаламрави Украинаро тарк кунанд. имрӯз президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар Қасри Миллат раҳбари Беларус Александр Лукашенкоро ба ҳузур хоҳад пазируфт. қарор аст нахуст мулоқоти рӯбарӯи ду раҳбар ва баъдан музокироти ҳайатҳои ду кишвар доир шавад. ба навиштаи хабаргузориҳои Русия, тавсияи ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ ва иҷрои лоиҳаҳои муштарак дар маркази таваҷҷуҳи ҳайатҳои ду кишвар хоҳад буд. ҳамкорони мо дар душанбе сафари Лукашенкоро пайгирӣ доранд ва агар муваффақ шуданд, дар барномаи хабарӣ тафсилоти бештаре дар ин бора тақдими шумо мешавад. дар зимн президенти Тоҷикистон рӯзи 12 октябр барои ширкат дар нишасти сарони кишварҳои узви машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё ба Остона меравад. дар ин бора аз дафтари матбуоти президенти Тоҷикистон ба радиои Озодӣ хабар доданд. қарор аст дар ин ҳамоиш раҳбарони 11 кишвари осиёӣ аз ҷумла Русияву Озарбойҷон, Қирғизистон, Ироқу Эрон, Фаластин, Туркия ва Узбекистон гирди ҳам оянд. мақомоти Русия хабар доданд ки дар ҳошияи ин нишаст дар назар аст Владимир Путин чанд мулоқоти дуҷониба ҳам анҷом диҳад, аз ҷумла бо Содир Ҷаборов, президенти Қирғизистон. дар Остона ҳамчунин нишасти сарони кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва ҳамоиши Осиёи марказии Русия баргузор мешавад. нирӯҳои Қирғизистон дар тамринҳои муштараки Созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ ки аз 10 то 21 октябр дар Тоҷикистон мегузарад, ширкат намекунанд. дар ин бора вазорати мудофиаи Қирғизистон ба хабаргузории Интерфакс иттилоъ додааст. сабаби рад кардани ширкат дар тамринҳои Тоҷикистонро мақомоти Қирғизистон шарҳ надодаанд. қаблан қарор буд машқи низомии Созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ рӯзҳои 10-14 октябр дар Қирғизистон баргузор шавад. аммо рӯзи душанбе Бишкек онро бекор кард. нирӯҳои СПАД дар Тоҷикистон роҳҳои аз байн бурдани гурӯҳи мусаллаҳеро машқ мекунанд ки ба қаламрави яке аз кишварҳои узв ворид шудааст. бахши асосии тамрин дар ҳарб майдон 17 октябр оғоз хоҳад шуд. бино ба хабари СПА дар тамрин ҳудуди 1000 сарбозу афсар ширкат карда аз 300 таҷҳизоти низомӣ аз ҷумла ҳавопаймову чархболҳо истифода мекунанд. Арманистону Беларус, Қазоқистон, Қирғизистон, Русия ва Тоҷикистон узви Созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ ҳастанд. ЮНИСЕФ ва ё бунёди ҳимоят аз кӯдакони Созмони Милал мегӯяд бемории вабо дар Сурия ба 10 000 нафар сироят карда дасти кам 40 нафарро куштааст. муассисаи мазкур оморро бо такя ба вазорати тандурустии Сурия нашр кард ки бемори мазкур дар он ҷо тақрибан 1 моҳ пеш хуруҷ шудааст. хатари гирифторӣ ба беморӣ ба миллионҳо беҷошудаи дигар дар ин кишвари ҷангзада таҳдид мекунад. гузоришро дар ин бора дар барномаи ахбор баъд аз 3 соат пешниҳодӣ шумо мекунем.
کارشناسان سازمان ملل در نشست ژنو از منصبداران تاجیک درباره قرضهای خارجی و شیوه خرجی آن پرسیدند. به اطلاع اخیر وزارت مالیه، قرض خارجی تاجیکستان تا 1 ایول سال 2022 به 3.2 میلیارد دلار رسیده است که به 41.6% مجموع محصولات داخلی برابر است. به حساب دیگر، هر یک ساکن تاجیکستان از سازمان و کشورهای خارجی 320 دلار قرضدار است. هیئت تاجیکستان با رهبری وزیر عدلیه گفت تاجیکستان قرض خود را پوره و سری وقت پرداخته می تواند. همچنان هیئت تاکید کرد که زیاده از 50% قرض بیرونی برای برنامه‌های رشد اجتماعی و باقی برای بخش تندرستی، معارف و ساختمان خانه استفاده شده است. این در حالی است که ساکنان همواره از کمی معاش و نفقه، بیکاری، شرایط بد مکتب‌ها شکایت می‌کنند. تفصیلات این بحث را شما می‌توانید در سامانه azadi.org پیدا و مطالعه کنید. در سوخت یک جوان برنامه‌سازی را بازداشت کردند که به گفته مقامات پولهای قلبکی تیار کرده با آن محصولات گران ارزش می‌خریده است. ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت سوخت از بازداشت یک ساکن 32 ساله استرفشن خبر دادند. او 90,000 سومانی پول قلبکی آماده کرده است. این پولها همه 50 سومانه بوده. جوان گمانبر بعد از خریداری ماشین و چاروا بازداشت شده است. صاحبکاران فریب خورده به میلیسه ها گفتند قلبکی بودن پولها را وقتی فهمیدند که خواستند با آن خرید کنند. نظر این جوان و پیوندانش به اتهامات مقامات هنوز دسترس نشده است. بازداشت شده با بند 2 ماده 281 یعنی به مقدار کلان آماده کردن پولهای قلبکی عیبدار شده است. این بند قانون از 8 تا 12 سال زندان را مد نظر دارد. و بانک ملی قربی اسعار را برای امروز 11 اکتبر چنین مقرر کرده است. 1000 روبل روسی 160 سومانی، 1 دلار 10 سومانی و 21 درم و 1 یورو 9 سومانی و 73 درم را تشکیل می‌دهد. در بانک‌های تجارتی قربی سومانی فرق می‌کند. برای همراهی تشکر از شما بیننده عزیز. ما سرخط خبرها را به پایان می‌بریم و شما را 3 ساعت بعد در برنامه اخباری آزادی انتظاریم.